ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи Ҳангур ва Боғ. Имрӯз 23 январи соли 2024 ва акаи Усмон, яке аз табиатдӯстдорон, боғдорони пуртаҷриба, ҳозир ба мо нишон медиҳад чӣ хел мандаринро дар сатил мо шинонем дар шароити хона. Ман ин мебинед, мандаринҳое ки мо аз Турсия овардем, ҳама мевадор буд, меваҳояшро хӯрдан, мандаринҳо монда аст, ниҳолояш ками беш монда аст, бисёри бад не. Ва ҳозир акаи Усмон ба мо нишон медиҳад чӣ хел шинонем. Акаи Усмон гап занед. Албатта барои шинондани мандарин ё апелсин барои мо сатил лозим мешавад. Агар сатили магазини бошад ва албатта сурухӣ дорад, гулдони магазини бошад. Мо ина рости гап худмон бо даст сурух кардем. Ин сатили краска аст. Сатили краска аст. Ба инам шудан мегирад. То як сол ду сол шудан мегирад. Хоб, ҷа маҳлул тайёр кардем. Хока ду лапотка хок ва як лапотка пору тайёр кардем. Мана дӯстони азиз, дар ду лапотка, дар ду бел хок, як бел поруи кӯҳнаи пусидаги андохтеда. ин ду ба як мешавад. Ду ба як. Дар инҷо минерални удобрени нитрамофоска. Шахсоне ки нитрамофоска надоранд чи дар хонаашон шудан мегирад ба инам? Не, шудан мегирад. Шудан мегирад. Хаку қатӣ кунӣ, ин аку микроэлементҳои ҳархела дорад. Ин кали, магний, фосфор, ҳама чӣ дорад. Ин барои тез афзоиш ёфтан кӯмаки олӣ мерасонад. Бале. Мо ина албатта аралаш мекунем. Ина аралаш ки карде сатилда бор мекунем. Якта, дута. Албатта ниҳолро канда мешинонем. Гиреда ҳамин ниҳоло ягонта. ниҳолро гирифтем. Хоб, мешинонем. Ин камишуш якҷоя меистад барои қапиданаш. Камишуш меистад, ҳа? Меистад. Майнаш. Хоб. Ва чӣ кор мешавад? ҳар тараф мемонем. Тунук мекунем, решоа? Бигзор ки якҷо ҷамъ нашавад, ранги ҷоруб нашавад. Баъд корамонро давом додан мегирем. баъд аз тайёр кардагимонро мерезем, а? мерезем. анаку мештем, камтар мештем. Ино баргои рехтагӣ гирифта пафта. Решаҳоро мо бояд ҳамо қабати хокати бояд тунук кунем. чӣ хеле ки мана дида истодаед, ранги ҷоруб нашавад. ина бардоштем, болои хокда мемонем, қабат ба қабат. ина бародарони азиз, раҳмат акаи Усмон. Бо хок мерезем, а? Яъне ки хок мерезем аз болои решаҳо, ҳа? аз болои решаҳо. мо кора қариб 90% анҷом додем. ҳозир мо албатта ин беоб намешавад. мо об мерезем, 4-5 литр об мерезем, бародарони азиз. об ба сай бо мерезем. албатта барои оба кашидан мо 2-3 дақиқа местем. оба кашид. оба кашид. хуб, камтар дига мерезем. шуд, ина доштаистем. барои он ки хокаи мо болош ранги андова шуду накафад, аз боло албатта хок мепархем. қатъи ҳамо поруи аралаш кардаги мо. хоки порудоро мерезед. хоки порудоро мерезем. боз камтар нитрамофос. нитрамофос хуш мекунем. ин нитрамофос як 30-35 рӯз 40 рӯзда ҳал мешавад, микроэлемент тайёр мешавад. баъд решои маканда ҳама узуқа гирифтан мегиранд бародарои азиз. баъд аз як моҳ, ҳа? баъд аз як моҳ. ана ҳозирашда мо поруву хок дорем. камтарак сумкаран дар кунес, вай худаш об рафта, худаш сум мекунад. хай. ина бародарон, ба ҳамин тайёр ме? ин ҳамин қатъи тайёр. Тайёр. фақат агар дар -0 бошад, даруни хона медуре. парник бошад, парник да. не ки агар парник надошта боше,
нолда хунук мезанада эҳтиёт кунед. ҳамин шабрӯз хона дуроварда монем беҳтар неми? ҷойи равшан саҳар қати вақти саҳар хунуктар ҳастанд. ҷойи равшан нигар монем. баъд хай як шакл медарорем, як абреска мекунем ана қайчи. Кани баъд чикор мекунем ки абреска намекунему. Аку ин ҳоло айра ҳидур омадага, албатта усеб дидаган камуктан. Кам абреска да мебурем. Абреска мекунем, кантовка мекунем ки баргаша қувват расад. Ва ҳамин тамом. Ин насиб кара боша соли оянда мода ҳосил метиҳад. Ё насиб. Ана ҳамдиёрони азиз, ин мастер класс буд. Ана болошам задан дидед? Мастер класс оя навайшам занед ака? ҳавайшам якам тараша занед ака? Ана навайшам занед? Ана ана акаи Осмон ба шумо якҷон ташаккур. ҳо ана вай халтаошро арака харидорон хуҷанба тайёр кардем. хуҷанд ё бачаҳо харидорӣ кардан. ҳамдиёрони азиз, мана ба шумо мандарин пешниҳод мекунем. мандарин ду намудааст. мандарини зарди бедона, мандарини сурхи донадор. ҳамдиёрони азиз, чӣ гуфтанем ба шумо? ман саховат рафтам, мандарин наёфтам. як ду сета ёфтам, 350-400 сомонӣ мегӯяд. дар сомонтиҷӣ дидам 540 сомонӣ. хай мева бастагӣ. ино ҳамаш мева дошт. меваша хурда, намаша канда, чинда, нимаш рехна, нимаш ними халқ бо мевадораша ҷудо карда харида рафт. ҳамдиёрони азиз, 60 сомонӣ нархи ин мандарин, 60 сомонӣ. ана бо беғарз аз мандарин мо дорем кумкуват, камтарак кумкуват, инқадарак тамом шуда истифода аз кумкуват ва лайм дорем. ино баргош рехта аст, чунки мо канда овардем, бо барг мекунад. парво накунед, ҳама ин барг мекунад. ана ҳамдиёрони азиз, шумо биёед деҳаи шӯроби Искандар, аз шаҳри Душанбе 6 километр, боғи акаи Усмон. мо ҳамин парниро кардем ки ана акаи Усмон бо якдигар гирифт. ана бо мешинонад. ана бо инашам навор гирам. ана акаи Усмон майнаш ман қабида ёрдам мекунам дар шумо. кани мана акаи Усмон бо хокро бо поро омехта карда, бо доро омехта карда, бо монду бо мана мешинонад. ана решаҳошо гирифта тунук кард. реша ҳар тараф раваду, ҳар тараф кор кунад. албатта ана ҳамдиёрони азиз, ёд гиред, дар хонаҳоятон кунед ҳамин корҳоро. ин зеби рӯи ҳавои шумо мешавад, зеби хонаи шумо мешавад. вақте ки бас ба шумо як хурсандӣ мебиёрад. набере чаҳотон мекунад, ятиша мехӯрад, худатон ятиша мекунед, мехӯред ва бисёр таъби болида мешавад дар шумо. вақте хонаи шумо да мандарину, апелсину, кумкувату лайм мешавад. ҳамин рӯз апелсиномон тамом шуд, мо дигар надорем. бо хостем биёрем. аллакай Туркия нархи калон дод. якум дафъо 60 сомонӣ мо инро арзон ки гирифтем, арзон овардем. ин дафъа ки туркҳо фаҳмиданд ки мо мегирем, бо овардани будем, як нархи доданд ки ман инро 200 сомонӣ меғалтад то Душанбе, 150 сомонӣ меғалтад то Душанбе овардана. барои ҳамин мо дуюм маротиба худо медонад биёрем боромонро. лекин ҳаракат мекунем. агар арзонтиянд бор, мо ҳаракат мекунем биёрем. манаҳа бо об рехтан, боз об рехтан. ҳам қадари бисёри бадам нарезидам мешавад ки аз пӯёнаш нарезад. ёдовар мешавам. сатил 20 литра бошад беҳтар. тагаш сурох бошад. ҳаст гулдонҳои магазинӣ ба зеб. анам чӣ хеле ки нишон додем, шумо мешинонед ва дар оянда беҳтарин мандаринҳоро дар хонатон мебинед. ака қайчи гирифта ҳаминашам як буред нишон диҳед. аз сабаби он ки ино аз раҳи дур омадан, решааш бурида шудагӣ аст. реша таъмин карда наметавонад тамомашро. аз нав бояд реша давонда, баъд ана бинед. ана мо буридем. анам хел мекунем ки қувват расаду, қувваи реша расаду, таъмин кардани озуқада ҳамқадар қувваташ расад. мана бо дору пошидам, ҳозир бо хок мепошанд. ҳамдиёрони азиз, мо аз номи шумо ба акаи Усмон якҷаҳон ташаккур мегӯям. акаи Усмон дастатон дарда набинад. доим сиҳат саломат бошед. ба мо дарс диҳеду ва мо ҳоли бо шумо бисёр дарсҳо дар боғи шумо мегузаронем дур нарафта. акаи Усмон, миннатдор аз шумо. саломат бошед. ҳамдиёрони азиз, шумо ҳам саломат бошед. дар паноҳи худо бошед.